ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар инҷо навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, метавонед ки шумо сурат маълумота дар рақамҳои ватсапи экранда роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Хоб дар имзо навор чӣ мошин роӣ кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. Дӯстон азиз, мошинҳо фақат срочни ҳамашон фурӯшӣ ҳастанд. ВАЗ 2107 бо нархи арзон. ҳастад Toyota Prius гибрид бо нархи арзон срочна. ва ҳастад Toyota Corolla 1 японка ҳастад ва ҳастад Toyota Corolla 10 ҳастад. Дӯстони азиз, ва ҳастад Daewoo Tico бо нархи арзон, Opel Hatchback ҳастад бо нархи арзон. Хоб ҳастад дӯстони азиз, Mercedes Сечка биёмни ҳастад ва ҳастад Toyota Vitz ҳастад бо нархи арзон. ва ҳастад Opel Astra J Sedan, Astra J Hatchback ва ҳастад ВАЗ 2106 ва ҳастад ВАЗ 2114 ҳастад. ва ҳастад мошинои электромобили фурӯшӣ бо нархи арзон ва ҳастад Opel Vectra ҳастад бо нархи арзон ва ҳастад дискаҳои фурӯшӣ бо размерои 14 ҳастад ва ҳастад мини трактор ки мотоблоки фурӯшӣ ҳастад ва курси имзо бошад 127 сомону 50 дирҳам. Навор ҳастад ки марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 ҳастад баъдро ки японка беҳтарин ҳолата ва экономни. Toyota Corolla 1 японка. Соли парвишаш 2007 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин, моториш 1.3 экономни кам расход. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Дӯстон азиз, мошин ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастад. 4 электропакет, аккумулятори пачка. Хоб мошина моторша маслаша нав алиш кардаги, моторша зура дӯстони азиз, коробкаша маслаша алиш кардаги ҳастад дӯстони азиз. Хоб балон 70% ҳастад ва салон тоза ҳастад. Мошин идеални состояния. Мотор, коробка ҳамашда мегӯяд гап нест, зурай 100% кор мекунад дӯстони азиз. Редуктори чӯша мега ҳамаш нав кардаги ҳастад ва инчунин краскаша нави навай. Хоб ҳуҷҷат ва утилуш нав дорад дӯстони азиз. Хоб нархи мошина мега 55 та мега бо муомила мекунем, мега мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки тарафи гароватӣ дӯстони азиз, ноҳияи дӯстида қарор дорад. 55 та бо муомилаи хуби хуб мега дорад. Мошина хай муҳика накарда сурат гирифта, ям хали мошинча салон дода чихолаков задагӣ, мошина фақат мегири ҳай мекунӣ. Хоб нархи мошини 55 та бо муомилаи хуб дӯстони азиз дорад. Ин ҳами рақамҳои дастӣ соҳибшуда, рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон ватсапа доранд. Шахсони харидор ки бошед, мошин ай пеш муомилаи хуб дорад. Марамат дигар маълумоти пурраша худтон гиред. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Ди мошини фурӯшӣ навбати мо ҳастад дӯстони азиз, электромобили фурӯшӣ ҳастад ки срочна бо нархи арзон электромобил. Соли парвишаш 2023 сол ҳастад дӯстони азиз ки автомата мошин мега айрӯи 60 мега меравад ба як зарядаш 100-120 км мегардад. Мошин бе растамошка, растамошкаша худшон соҳибшон карда метиҳанд. нархи мошин 22 000 сомон ҳастад, боз муомила мешавад, яъне ки ҳуҷҷатша худшон ҳамаша худтуворӣ карда метиҳанд. ин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи бозори Бахта дӯстони азиз. шаҳри Душанбе. нархи мошин 22 000 сомон ҳастад, бо ягон сум муомила мешавад, ҳамаша худшон ҳуҷҷатша карда метиҳанд. хоб ин ҳами рақамҳои соҳибшуда, рақамҳои Вавилон, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон дӯстони азиз ватсапа доранд. Электромобил 2023 сол нав, ҳама ҷош кор мекунанд. марамат шахсоне ки мехарем мошини эконом нархи арзон карди, айрӯи 60 меравад то 100-120 мегардад соҳибшон ба заряд, марамат занг занем, маълумоти пурранеша гирем. срочнай марамат занг занем. Мегзарем ба сеюм трактори фурӯшӣ. Дӯстони азиз, мини трактори фурӯшӣ ҳастад ки мотоблоки калонтарак бошад дӯстони азиз, мини трактор мегӯянд, хай мотоблок дӯстони азиз, ҳамаш комплекте, қатиш ҳама чӣ дорад. хоб дӯстони азиз, мотоблок нав ҳастад, яъне кам истода бурдагӣ ҳастад, хоб сумшо дар почта мефурӯшанд. ин мотоблок дӯстони азиз қатиш бо жатка дорад, жатка дӯстони азиз дорад, хоб гандумдоравак дорад, хоба фрезе дорад, бо пулукам ҳамаш қатиш комплекта. худаш ҳамин жаткаш ай 12 000 болои нархошон, бо темболе ки мотоблок худаш ай 18-15 болои нархошон, ҳардаша қатӣ ҳамаш комплект мегӯяд 25 000 сомон гуфтачанд, бо муомила дорад дӯстони азиз. ин дохил мешавад мотоблок худаш, мини трактор, инчунин жаткаш дохил мешавад, гандумдоравак, фрезе, пулук ҳамаш қатиш якҷа комплект
нархаш 25000 сомон аст бо муомила дорад. ҳамашон дӯстони азиз наваси ҳамаш кор мекунанд. ин қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар ноҳияи Кушона дӯстони азиз. Якумаш рақамҳои билайн дасти ахираш 0006 кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои дасти наша 45 WhatsApp дорад. шахсоне ки мехарен марама занг зани муомила дорад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A. сай баъдорон ки фурӯши Opel Vectra A фурӯши срочна ва тага бо дискаи фурӯшам аст ки вайша муз бо ахира гап мезанем. дӯстони азиз мошина соли барои 1993 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика ҳолати мошинбадрон беҳтарин Opel Vectra A. мошин ҳуҷҷат дорад утилизатсия кардаги ҳастай баллон дӯстони азиз 70%, салон тоза, мотор 100%. мошинча нахадай фақат мегири ҳай мекунӣ. нархи мошина мега 20000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросонда. ҳуҷҷат кардагӣ, утилизатсия кардагӣ, баллон нав, дискакои фасон ва краскашам ягон ҷош кор надорад. нархи мошин 20 бо муомила дорад. ва тага дискаи дӯстони азиз тага 4 дискаи размери 17 аст ки вайашам фурӯши аст бо нархи 3000 сомон. инашам айҳами якка аст. касе ки мошин мехара арзон мешавад, касе ки диска мехарад 3000 сомон бо вайашам муомила мешаванд. ҳар диё қарор доранд дар ноҳияи Хуросон. ва рақамҳои дастиро рақамҳои мегафон аст дӯстони азиз. рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. дискаи фасон 3000 сомон дӯстони азиз. 4 комплект размери 17 3000 сомон нархи арзон гуфтасиянд. бо мошиншам 20000 сомон вайашам бо арзон мешавад. шахсоне ки диска мехарен марама занг зан, шахсоне ки мошина мехарен бо муомила дорад. ин ҳами рақами дастиро ва рақамҳои WhatsAppшон марамат занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Prius аст баъдорон ки Toyota Prius соли 2006-2009 сол аст ки сӯзишвориш бензина мотори 1.8 литр коробка автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз ин мошин ҳам бензин ҳам гибрид аст. гибридш мегад мотор мақсад ки батарикаша мегад нав мегад кардаги аст. мошин зура расход мега 6 литр дӯстони азиз гибрид. хоб мошинша зур аст. мошинча мегад такси гаштагӣ нест. мошин тозака мегад айвагон мегад як даст гаштага кам расход 6 литр дӯстони азиз. батария гибридш мегад нав алиш кардаги аст ва хадавоиш мегад зура мегад дӯстони азиз. хулоса мошин мегад ягон айб надорад. хоб бо худтон ҳамаша пурсида гирем. нархи мошина мега 81000 мегем бо муомила мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 81 аст. савдо муомилаш дар назди капоти мошина. шахсоне ки мехарем марамат занг зан, илтимос мегад фақат харидору. ва касе ки мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯшида хоҳад ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда 20% ва рои кунем рекламада мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla як аст баъдорон ки японка срочна соли 2006-2006 сол аст ки сӯзишвориш бензина мотори 1.5 литр коробка автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошина коробка ва моторша аз пеш рафта бинем. дӯстони азиз мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия мегад кардаги кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ. нархи мошин 60000 сомон аст. боз муомила мешавад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 60000 сомон бо савдо муомилаш дар назди капоти мошина. ин рақамҳои мегафон нишон фақат илтимос мега конкретна харидору беҳуда мегад нороҳат накунед. мошина мегад аз пеш омода бинем ба телефон савдо накунем. марамат шахсоне ки мехарем тамос гирем. дӯстони азиз касоне ки дар навори мо агар мошини маҳқуле ки наёфта бошад дар комментария монависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда гуфтагӯтона пешкаш мекунем. агар шумо ягон чизи фурӯш дошта бошед, ягон чизе ки барои фурӯхтан хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. рои ки реклама мемонем. лайк аз ин наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст Opel Astra J срочна соли 2006-2000 сол аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуб аст. дӯстони азиз неки рости гап маълумоти мошин хела кама барои ҳамин кадомтон ки мехарен бо пурсаи мошин яъне ки сидани Astra J, яъне ки Astra J сидан дӯстони азиз. хоб кузофи сидан да светои сафеда рости гап нашуд ҳуҷҷат буд ягон чи гуфтагӣ нест. бо худтон ҳамаша аниқ карда гирем. нархи мошина 42000 мега соҳибшон бо арзон мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда.
оиди мошин шумо ягон маълумот хӯн ягон саволу иловагӣ боша барои аниқтар кардан дар рақамҳои поёмда занг занен маълумотша гирен. Касе ки дар навор мошини маъқуле ки наёфта бошад дӯстони азиз, чӣ маркаи мошин дар кора то кадом сомона то аз куҷо бошад дар комментария мо нависед, мо пешкаштон мекунем дар видеои оянда. Дастгиритонро фаромӯш накунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Mercedes-Benz C-Class H-ка. соли 1695 ҳастае ки суюфуриш газ бензине мотори 8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега созай 4 та балон мега нав, 4 та электропакет аз мошин мега элеганта. Нашод ҳуҷҷат ва утул ягон чӣ гуфтаги нест кадом то ки мехарем бо пурсен гирем. нархи мошина мега 28500 мегем бо камтар арзон мегад мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда 28500 савдо дорад. рақамҳои поёмдаст рақамҳои дастии соҳибшон шахсоне ки дар кор ҳастанд маромад занг занед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки ба хотири меҳнатҳои мо лайкора занед ва навори моро дар рафиқотон пазишаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай ваз 21014 мошинои советскии молодёжни чихеле ки дар комментария хоҳиш кардем. соли 2005 сол ҳастае ки суюфуриш бензини хӯлияи мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстони азиз, мошин мега ҳуҷҷатош буд шудага ҳастад ва утла мега надорад. бензини хӯлия мотор коробка мега хадавой мега ҳамаш нав кардагӣ. мошин мега созай балон ҳамаш пачка. хоб краска мега 90 фақат як бампер ахибош камтар кор дорад. мошин дига хел созай. нархи мошина мега 15000 мегем бо муомила мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 15000 сомон аст савдо дорад. илтимос мега фақат харидорои конкретна ба телефон савдо мега накунем. мошина мега аз пеш омода бинен маъқул шуд ягон чи муомила мекунем. маромад дига маълумотро хатон гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ваз 2106 срочна. соли 2002 сол ҳастае ки суюфуриш газ бензине мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега нахадуай аккумулятор мега нав, стартер нав, хоб мотор мега со документош буд шудагӣ, балон ҳолати кори диска соз. ҳай мошин ятаҷош бо кор дорад ягон мелечовка бо хутон мекунем ба дилтон. нархи мошин 8800 сомон ҳамин хел соҳибшон мондиам. нархи мошин 8800 сомон бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. рақамҳои тисели соҳибшон ва рақамҳои дастишон шахсоне ки мехарем маромад занг занед маълумотро пурраша гирем. тоқа сума мега срочна маромад мошина мега аз пеш омода бинем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Daiwo Tico. соли 1697 ҳастае ки суюфуриш бензини хӯлияи моториш 1 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега краскаш навай аккумулятор мега навай ҳай ҳуҷҷатои мошин мега буд шудагӣ. нархи мошин 11000 сомон аст. боз муомилаи хуб мега дорад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. чанд қай ки тонистем ба шумо маълумотро расондем кадом то ки мехарем бо метавонем ки маълумоти пурраша дигаша эхтиҷон гирем. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20 мо реклама мекунем. хоҳиш ки лайкро занед дӯстони азиз ва навори моро дар рафиқотон подписаш кунед силкаша. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад Toyota Vitz. соли 2007 сол ҳастае ки суюфуриш бензини хӯлияи моториш 1 литра коробкаш автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ мотор 1 ин хеле свето балон ҳолати корӣ дискои фасон кондитсионер электропакет ва дигар чиҳои лозимӣ. мошин транзит агар хато накунем японка. нархи мошина мега 55 та мегем камтар арзон мекунам бо мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ягон майда дӯстон ба телефон савдо накунем. мошин мега фақат дар назди капоти мошин савдо дорад. агар ки ягон ҷош мақсад ки айбробар хайхайчон мо гамедатун азиз ростига баки чанд арзон мекардагиша нагуфтям фақат илтимос хайдро дар насиби касе боша мошина мехарам. маромад дига маълумотша метавонед аз рақамҳои поёмда занг занед худтон пурсед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад Opel Astra F дар кузифи хетчбек срочна.
соли бори 1991 ҳастае ки суҷифориш газ бензине мотори 6 литраи коробка механикаи мушӣ мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сони аз ин мошинча мега нахаду камтар кори краска мега дорад. Камтар ба дилтон бу мекунем. خب نرخ ماشین میگه 12000 میگیم با معامله میگه میکنیم ماشین حال خراب داره در شاید دوشان ماشین مقصد که چیه در کمپیوترش بوش تگسونه نرخ ماشین 12000 سومون سوداش در نزدیک کاپوتی ماشینه کسی که میخره دگم معلومات ایلوگی خود اویدیمی خچ بفهمیدن در رقمای پرومدا زنگ زنید میگذاریم با 14 ماشین فروشی واز 2107 چخاله که در کامنتر بسیار خواهش کردن ماشین سوایس که ملادیوشنی سروشنم با نرخ ارزون соли бори 2003 сол ҳастае ки суҷифориш газ бензине мотори 6 литраи коробка механикаи мушӣ мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сол аз мошинча мега нахаду аст мотор коробка мега 99% мега зуре хадавой мега 70% аст системаи музикаш зуре мелиш расход дорад бо неда дискетга қатиш мега падарка нархи мошин сунад ҳамагӣ 6000 сомон аст бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе илтимос мега фақат конкретна харидори мошин хай камтар расход дошта дар насиби каси боша мошина мегира набоша ҳичи дӯстон аз нагуфта намуна шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорем хона замин квартира чизи барои фурӯхтан боша дар рақамҳои боло буда роҳи реклама мекунем ин буд навори имзои мо то видеои оянда худои нигоҳбон.